салому дуруд ба ҳар яку як шумо бародарони хӯрони муҳоҷире ки дар муҳоҷират қарор доред, берун аз муҳоҷират ва қонунгузориҳои муҳоҷират ба шумо писанд асту, шумо наворҳои моро дастгирӣ мекунед, моро тамошо мекунед ва саволҳои худро медиҳед. Мо аз шумо миннатдор ҳастем. ҳатман ба шабакаи мо обуна шуданро фаромӯш намекунем. Обуна нафтагиҳо ба равон мекунем наворе ки то ҳама ҳамин навор бохабар бошад. Даромада ба телеграми ман обуна мешем. Телеграми ман ҳозир якумаш дар навори ҳамин навор дар комментарияш якум комментария мегузорам. Силикаи каналро дар номи навор нависта мемонам барое ки шумо копировать кунеду ба поискавӣ ки телеграм зада даромада обуна шавед. ё ки шумо метавонед ки дохили телеграм шавед ва ҷои поиск бо ҳарфҳои хориҷӣ менависед ки қонун РФ. Якта ҳарфи сараш калон аст, мондагӣ ҳамаш ҳарфи майда. ҳамаш як ҷоя. Қонун РФ. марҳамат обуна шавед. Дар он ҷо ман бисёр одамон ба комментарияҳо ҷавоб додам. Дар он ҷо осонтар аст ҷавоб додан ба комментарияҳо. Барои ҳамон ба YouTube ман комментарияҳо ҷавоб дода наметавонам, барое ки YouTube қиинтар аст, навистан дар кор аст. Бисёр вақт дар раҳ мешавам, дар мошин мешавам ва ҷавоб додан барои ман душвор аст. барои ҳамон даромада ба телеграми ман ҳатман обуна шавед ва саволҳои худро диҳед. иншоаллоҳ ман ҷавоб медиҳам. имрӯза навор бошад боз ҳам дар бораи ҳамон гражданствою, списик чорни, рӯйхати сиёҳ ва гражданствою дигар чизое ки бо мову шумо дар ҳудуди Россия лозим аст. ҳатман наворро то охир нагузаронда тамошо кунед. Дар байни навор бошад, дар сари навор, дар охири навор маълумоти ба худ даркориро пайдо мекунед. якум сар мекунем дар бораи рӯйхати сиёҳ. шахсоне ки шаҳрвандии Россияро доред, ВНЖ доред, РВП доред, ҳуҷҷатотон 100% ва шумо ба ин рӯйхат афтодед. ин рӯйхат ҳоли рӯйхате ки ҳамаи ин муҳоҷироне ки дар ин рӯйхат ҳастанд, инҳо депорт мешаванд ё запрет мешаванд. Не. дар ин ҷо одамои фавтидагӣ ҳастанд, одамои паспортдор ҳастанд, одамои ВНЖдор, РВПдор, одамои бенишон гумшудагӣ ҳастанд. барои ҳамон баъди 5 феврал мо шумо медонем ки қонун бо номи висилка ба кор медарад. аз тарафи президенти рус 8 августи 2024 қонуни нав поправка мегӯянд на федеральный закон 115 таҳти рақами 115 дигаргунӣ ҳосил карда шуд ва вай баъди 5 феврал ба кор медарад. ба кор медарад. ин қонун дахт дорад фақат ба шахсоне ки ҳуҷҷатҳошон ноқонунӣ дар ҳудуди Россия. яъне ки шумо регистратсиятон қалбакӣ аст ё мигратсиони картатон қалбакӣ аст ё муҳлаташ буд шудагӣ асту шумо дар Россия ҳастед, ё ки шумо депортатсия шудагӣ ҳастеду набуромадед бо қонуни суд аз Россия, ё ки шумо запрет дореду набуромадед дар Россия, ба шумо дахл дорад. барои ҳамон ҳозир одамое ки депортатсия шудагӣ савол метиҳанд ки мо чӣ кор кунем, агар мо ҳозир аз Россия бароем чӣ мешавад? Шумо аз Россия бароед ягон чӣ намешавад. мегӯед ки ман шароити баромадан надоштам, ҳозир баромадосиям. ба шумо чӣ ҷавобгарӣ дида шудааст? ҷавобгарӣ фақат шумои ба Тоҷикистон равон кардан. касоне ки ҳуҷҷатҳошон нест, касоне ки бо қонуни суд баромадагию аз Россия баромадагӣ не, шахсоне ки ҳуҷҷатотон қонунӣ нест. вақте ки шумо аз Россия мебароед, ба шумо ягон хел ҷавобгарии ҷиноятӣ бо яъне ки уголовни дело мегӯянд забони русишпа карда намешавад. шумо метавонед ки бемалол баромада аз Россия равед. агар шумои суд гуфт ки 10 рӯз ба барои шумо ки то ҳол баромадагӣ нестед, ҳоло ҳам вақт доред баромада равед, ягон чӣ намешавад. шуморо ба ягон хел ҷавобгарии ҷиноятӣ намекашанд. ҳамин хона меред, баъд ваяш 10 сол мезананд, 15 сол мезананд, ваяш дасти худашон ба. масъалаи рӯйхати сиёҳ бо одамои будагия мо аз рӯйхат мегирем гуфта як хел юристои қалбакӣ дар тарафҳои Санкт-Петербурга дигар ҷоро дар телеграм савол шудааст, дар WhatsApp ман занг зада мегӯянд ки ҳамин чӣ мешавад, номи моро мегӯянд ки аз списик чорни, аз ҳамон рӯйхати сиёҳ мегирем. ягон кас номи шумо агар рӯйхати сиёҳ гирифта наметавонад. бародаро, пули худа сарф карда, вақти худа сарф карда, ризқи кӯдакотона, ризқи фарзандотона, ризқи зану падару модаротона ба ин ҳаромхӯро надиҳед. барои ҳамин ҳозира қалбакӣ ҳамин хел юристо бисёр шудагианд. вайҳо аз ҳамин момент истифода мебаранд аз ҳамин ҳолат ва мову шуморо ҳаракат мекунанд ки ба гапи ваё гӯш кунему, 70-80 ҳазор, 100 ҳазора бароварда тиему, нигоҳ кунем, баъд мои шумои аз Россия хориҷ мекунанд, ҳамин гати кор тамом. барои ҳамин ягон касо бовар накунед, бо пул ин корро ҳал намешавад. шумо фақат як роҳ доред. аз Россия мебароед, даромада ҳуҷҷатотонро қонунӣ мекунеду
аз паи зиндагитон мешид. Агар запрету депорт накунанд. Агар карданд, баяш дар ихтиёри ҳукумати рус. Не ки пул кати ин кори ҳал намешудагӣ. Масъалае ки РВП ВНЖ одамое ки то ҳозир гирифтагӣ ҳастанд, мувофиқи квота, мувофиқи падар, мувофиқи модар, мувофиқи зан, мувофиқи кӯдакҳои ҳақиқӣ, ин қонуне ки 25 январ дар бораи РВП ВНЖ мебарад, ба шумо дахл надорад. Ин дахл дорад ба шахсоне ки РВП ВНЖ дар асоси ақди никоҳи қалбакӣ ЗАГС кардагӣ, ЗАГС ҷудо кардагӣ, рафтагӣ ВНЖ гирифтагӣ, шумо ҳуҷҷатотон шояд бекор нашавад. Не ки шумо қадами пеш монда наметавонед, як қадам, барое ки вақте ки шумо рафта ягон паспорт ба супориданӣ мешед, шиноснома ба шуморо гирифта аз нав тафтиш мекунанду будагишам бекор мекунанду баъд паспортам супорида наметавонед. Ин дахл дорад фақат ба одамоне ки кӯдака ноқонунӣ дар номи худ кардагиянд, фиктивни брак мегӯянд, ЗАГСи қалбакӣ кардагиянд, ба шумо дахл дорад. ба одамое ки РВП ВНЖ дар асоси падару модару дигару дигар гирифтагӣ уведомлениҳои вақташ карда гаштанд, ба шумо ин чиз дахл надорад. баъд одамое ки баъди 25 январи 2025 ба РВП ба ВНЖ супорида мешед, шумо бояд ки 3 сол қатъи ӯ зан бошад ё мард бошад, ё ба шавҳар мебуред ё зан мегиред, 3 сол зиндагӣ кунед, ё ки кӯдак 3 сол дар номи шумо бояд бошад дар ҳамон вақти ҳуҷҷатҳоро супоридан ва инро шумо тасдиқ карда тонед. Тасдиқ мувофиқи расм, мувофиқи ягон ҳуҷҷатое ки тасдиқ мекунад ки дар ҳақиқат шумо 3 сол қатъи ҳамин фарзанд ё қатъи ҳамин зан будед. Масъалаи присяга, масъалаи савганд. Савганд шахсонеро шаҳрвандишон бекор карда мешавад ки рафта то ҳол шиносномаи худро аз ОВМ гирифтагӣ нестанд. Одамое ки дар дастатон паспорти сурхро доред, шумо ба ин савганд дахл надорад. Шумо паспортро гирифтед, тамом. Ҳамин кати шумо ягон кас паспорттон аз дастон кашида намегирад, яъне ки шиносноматонро. Акнун дар бораи як чизе ки дар як мактаб дар ҳамин шаҳри мо шуда гузашт, як бародари тоҷик мераду кӯдакаш як ҳамин қурчоқ куклачаро гирифта бозӣ кардост. Барои чӣ кӯдаки ман ин куклаи шуморо бозӣ кардост? Қатъи ҳамон муаллима ҷанг мекунад. ва муаллима полисоро фарёд мекунад. охири кор чӣ мешавад? Охири кор худашам шаҳрвандиш бекор шуд, оилашам, аҳлу оилаш ки ҳамаша гирифта аз Россия хориҷ карданд. Барои чӣ ин гапро гуфта истодам? Вақте ки мову шумо дохили Россия мешем, мо бояд ки қонунгузориҳои Россияро ва урфу одати Россияро бояд иҷро кунем. Барое ки мо ба ин чиз ӯҳдадор ҳастем. Мақсад, шумо ба хонаи як кас меҳмонӣ мебиёеду, худтон ҳамчун меҳмон наё, ҳамчун соҳиби хона мегиред ку. Як хеле худамо ҳамин хел. Афсӯс, ин хеле беақло бисёранд дар байни худамо. Яктане, дутане бисёр. Ман медонам, мардуми худамо, мардуми тоҷик бисёр таърихи бузург дорем, бисёр форсзабон ҳастем. Мо Сино дорем, мо Абуалӣ ибни Сино, мо Абу Абдуллои Рӯдакӣ дорем, мо шоирои бузург дорем, мо бузург ҳастем дар тамоми дунё. Не ки афсӯс ки аз пушти як хел беақло мову шумо дар ин ҷо азоб мекашем, азият мекашем. Барое ки ман ҳамин наворҳоро дар омода барои Аллоҳ мекунам. Не ки якташ мебурад ин гап менависад, якташ мебурад ва дигар гап менависад. Мо худомо байни худомо туғӣ намегирем. Инаш мегӯяд ту будик, инаш мегӯяд ту говсавор. Якдигаригиҳо меояд, худомо дар ҳамин давлати хориҷӣ ҳам бошад, дар ҳамин муҳоҷират ҳам бошад, ҳаракат мекунем ки фиреб кунем, ҳаракат мекунем ки яктон паст занем. Мо бояд ҳама як тану як ҷон шуда дар байни ин рӯзҳо худомо нишон диҳем ки ча қадар мо мардуми ба маданият, мардуми ба фарҳанг, мардуме ки таърих дорад, мардуме ки бузургон дорад, мардуме ки форсзабон аст ва ҳамаи Тоҷикистон як давлати хурдакакам бошад, маданияташ аз як хел давлатҳои дигар боло аст. худомо ин корро намекунем, худомо мутаассифона якдигарро пас мезанем. Дар ҳамин автобус бошад мегардитон, дар метро бошад мегардитон, дар дигар ҷоҳое ки
ҷамъиятӣ мегардитон, камтар худдорӣ кунитон. Худдорӣ кунитон дар масъалае ки вақте ки ту бо забони тоҷикӣ мегирӣ, ҳамин телефон кати дод вой кара гап мезанӣ. Фақат тоҷиконе ӯзбекҳоям ҳастанд намехел. ҳамин як бор дар ҳаётам дар ҳамин автобус буд ё маршрутка буд ё троллейбус буд, совор шудам. бовар кунитон гап мезананд худе ки ту дар Тоҷикистон ҳастӣ. бародар, ту дар байни мардуми рус инҷа ҳама ҳамин дар ҳамин общественный транспорт, дар мақсад маршруткаи автобусҳо ҳама калазардонанд. шумо барои чӣ хел мекунед ту? рав бародар хонат бешин, бемалол қатъи оилат суҳбат кардан гир. мо ин хел карда худамонро пас мезанем. мана ҳозир хабарои хуш пайдо шуда истодааст. яке аз хабарои хушӣ ки мешавад ҳозир, ман хондам, не ки ҳоли 100% нест, ман гуфта наметавонам. баъде ки ҳамон 100% шуд, барои мо шумо як хабари хуш мешавад ба қарибӣ, иншоалло бо ман навор карда мегузарам. ҳатто дар интервю ҳамин Дмитрий Песков, главсекретари президенти РФ, дасти рости президент, баромада гуфт ки бо мо мигрантҳо дар коранд. яъне ки ҳамин одамое ки муҳоҷиро дар коранд, мо кор пеш мебаранд, мо ба кор кунанд омада гуфта. ҳаминаам тарафдор нест ки мо шумо дар ҳамин ҷо набошем. ин як давлати бақудрат, давлати калон. мо шумо ба ин давлат эҳтиёҷ дорад. не ки охир ҳам ту ҳамин худатон ҳамин як соли охир нигоҳ кунед ку чанд қадар мо шумо ба обурӯи миллата паст кардем. чанд қадар моро ҳамино ганда диданд. барои чӣ? барое ки вай крокус инаш изнасиловат кард, инаш каршеринга гирифт, ваяша зад, инаш мануту кард. куҷое шуд нашуд, фақат проблема шуд. охир бародаро, барои ҳамин чиз ҳамин корро шуд. шумо агар як чиза нафаҳмад, ҳамон як одаме ки наомадаги қатъи ҳамон суҳбат гузаронед, гӯед ки бародар инҷа ҳамихе ҳаракат кунед, як каса ба роҳи рост ҳидоят кунед. ин хеле не ки буромада аҳл нашуда гашта ҳақорат карда, якдигарро дашном карда, ин будик, ин говсавор, ин харсавор. мо касе бошем набошем, хуни нофи мову шумо дар ҳамон Тоҷикистон рехтагӣ аст. мо тоҷикем, тоҷикзабонем. фарқ надорад ки мо аз куҷо. ман ба шумо буромада гап мезанам, хуни ҷигар мешавам барои якта чиза барои шумо расондан. ман тамоми статьяҳои қонунии Россия омӯхта мебароям. ман метавонам ҳамин корро накунам. не ки барои чӣ мекунам? барои миллатам, барои давлатам, барои халқам мекунам ҳамин корро. ман бародаро, шумо фикр накунед он ки дар ин ютуб ягон сум ягон кас пул метавад. ман ягон каса рекламаям накардиам, намекунам. ба ин пули чизе ки ютуб ба ман метавадам эҳтиёҷ надорам. бародарони азиз, шумо фикр накунед ки ин буромада инҷа ба гапҳои дурӯғ мезанаду лайку просмотр. лайку просмотр ҳамаш аз тарафи Аллоҳ. агар шумо хоҳед ҳамон лайка мемониду, ҳамин навори моро тамошо мекунед, ман ба ягон чиз ҳамин одам зоид мешавад, мардум бохабар мешавад. дар оянда мумкин аст ки ман ягон корро пеш мебарам бо мувофиқи ҳамин каналу, соҳиби ягон чиз мешавам. ин ягон кас секрет нест. ягон кас буромада бекор да ягон кас ягон кор намекунад. не ки дар айни ҳол ман барои халқ карда истодам ҳамин корро. ман ҳамин қонунгузориҳои Россия азиёт медонам бародаро. ҳамаи пунктҳо, ҳамаи статьяҳош ки, ҳамаи моддаҳош ки точкаи пунктош ки ман медонам. ман ба камакак мушкил, барое ки ман ба забони тоҷикӣ ҳамаша тарҷима карда наметавонам. яке мехоҳам ки навораи ман ҳамаш дар бораи бо забони тоҷикӣ бошад. мутаассифона ва я ҳамаша ман тарҷимон нестам ки 100% тарҷима кунам. як гӯдакаш дар омад аст ки ҳарфи лотунӣ нагӯ, латунӣ гӯ, ким чӣ гӯ карочи. ман намедонам. ман гуфтам ки ҳамон номи канали ман телеграм бо ҳарфи лотунӣ нависед. ҳамиқа айби ман буд. дар омада ту будик, ту ин хел гуфтӣ, ту ин хел нагӯ, ман ин хел мешавад. ту ман ба ақл ёд натеҳ. ту як бор дилу гурда кара буромада мо барои мардум 2 минута навор кун. баъд гап зан бародар. ман ин комментарияҳо уже вообще чӣ намекунам, аҳамият наметиҳам, барое ки беақл бисёр. беақл бисёр не ки мо бояд вай беақлиҳои тарбия кунем. бояд ҳамон беақлиҳои ҳамин Россия дафт кунанд ки дигар ба мо шумо ҳамоно мушкилӣ наоранд ба сари мо шумо. бисёрии мо одамои хубем. бисёрии мо ягон хел қонунгузорӣ вайрон намекунем. не ки аз пушти ҳамин хел аблаҳҳо мо шумо сарамо паст. барое ки тоҷик тоҷик аст. тамом. хотиррасон мекунам телеграми ман Қонун РФ. якум дар комментарияи видео, дуюмаш дар номи навор мемонам ҳозир ва шумо метавонед дар поиск даромада дар телеграм Қонун РФ нависед. саволҳои худро дар ҳамон ҷо пешниҳод кунед. ман ҳатман ҷавоб медиҳам иншоалло. камтар дертар ҷавоб додам, асабӣ нашавед. иншоалло ман вақтама ёфта ба ҳама дар ҳамон телеграм ҷавоб дода истодам. аллоҳ ҳамотон нигаҳбон бошад. ҳамотон барори кор бародаро. қонунгузориҳои Россия вайрон накунитон. қонунӣ кунитон ҳуҷҷатояю аз паи ҳуҷҷатон шудан ягон кас ба шумо кордор намешавад.
ба ягон хел гапи юристу ин хел ахмақо даромада пул дода худотонро сарсон накунедон. Пул кати корҳои ҳал намешдаги бекор ризқи бачаҳотону кӯдакотона натитон.